бозиҳои даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ оғоз гардиданд. Дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор дар майдони худ бо тими футболи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ сабқат намуд. ҳисоб дар дақиқаи 17-уми рақобат аз ҷониби Азизбек Султонов кушода шуд. ҳамлагари дастаи Куктош аз партофти легионер Ложи Сон истифода карда тӯбро тавассути зарбаи сар вориди тури дарвозаи соҳибони майдон намуд. бояд бигӯем ки қисмати муҳофизати дастаи ҳосилот дар ин ҳолат иштибоҳ кард ва сади роҳи ду футболбози дастаи рақибро гирифта натавонист ки тавассути ду партофт Куктош тавонист мақсади худро амалӣ бисозад. пас аз оне ки ҳосилот ба дарвозааш гол сар дод, талошҳои футболбозони ин тим дар самти ҳуҷум низ бештар гардид ва якчанд ҳолатҳои хатарнокро низ дар назди дарвозаи Куктош созмон доданд ки дарвозабони дастаи меҳмонон бисёр ҳам хуб аз зарбаҳои рақиб дифоъ карда тавонист, вале дар дақиқаи 32-юми рақобат як иштибоҳи маҳз ҳамин дарвозабон боис шуд то ҳосилот голи ҷавобиро бизанад. футболбози ба тозагӣ даъватшудаи дастаи ҳосилот Франк Микаэл муаллифи гол дар ин вохӯрӣ гардид ва ҳамин тавр ҳисоб 1-1 шуд. ҳамин гуна 45 дақиқаи вақти асосии вохӯрӣ дар қисмати аввал бо ҳисоби 1-1 ҷамъбаст шуд ва дастаҳо ба танаффус рафтанд. дар дақиқаи 56-уми рақобат дастаи ҳосилот ҳуқуқи иҷроиши зарбаи кунҷиро пайдо намуд ва баъд аз ирсоли тӯб ба маркази ҷаримагоҳи Куктош тӯб вориди тури дарвоза шуд ки автогол ба қайд гирифта шуд. ҳарчанд легионери африқоии дастаи ҳосилот Асамоа рақси зебоиро анҷом доду аз голи задааш бисёрам зебо истиқбол кард, вале дар ниҳоят голро дар исми футболбози дастаи Куктош сабт карданд. футболбози дастаи Куктош Сулаймон Собиров дар ҳолате ки мехост сади роҳи тӯбро бигирад, вале ғайри чашм дошт, тӯб вориди тури дарвозаи дастааш шуду ҳамин тавр соҳибони майдон ба пеш баромаданд. дар дақиқаи 83-юми рақобат як ирсоли саривақтӣ ҳамдастаашро Абдухалил Боронов истифода карда тӯбро моҳирона вориди тури дарвозаи дастаи Куктош намуд ва ҳамин тавр дастаи ҳосилот дар майдони худ Куктошро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. ин ҳам дар ҳоле аст ки Куктош дар 8 бозии охири чемпионати Тоҷикистон шикаст нахӯрда буд ва акнун ишғолкунандаи зинаи дуюми ҷадвали умумии чемпионат дар даври навбатии мусобиқа 3 имтиёзи заруриро аз даст дод. ҳамин гуна дастаи ҳосилот дар 3 даври охири чемпионати Тоҷикистон шикаст намехӯрад ки дуи онро бо ғалаба ҷамъбаст намудааст. дар бозии марказии даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ, дастаҳои Файзканди ноҳияи Восе ва Истиқлоли шаҳри Душанбе ба ҳам омаданд. бозии дастаҳо дар варзишгоҳи Нефтяники ноҳияи Рӯдакӣ доир гардида бо ҳисоби 2-1 ба суди дастаи Истиқлол ба анҷом расид. дар ин дидор голҳои дастаи Истиқлолро футболбозони ҷавони ин тим Амадони Камолов ва Содиқҷон Қурбонов заданд. дар дақиқаи 42-юми қисми аввал Амадони Камолов голи якуми дастаи худро ба дарвозаи Файзканд ворид сохт. дар дақиқаҳои охири қисми якум Содиқҷон Қурбонов бо зарбаи сар тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуда ҳисобро 2-0 кард. дар дақиқаи 58-уми қисми дуюми вохӯрии легионери дастаи Файзканд Франсуа Энеге аз иштибоҳи ҳимоятгари дастаи Истиқлол Иван Наваселец истифода намуда голи ягонаи дастаашро зад. бо ҳамин натиҷаи 1-2 вохӯрии марказии даври 17-уми Лигаи Олӣ ба анҷом расид. дар даври 18-ум Истиқлол боз ҳам дар сафар бозӣ хоҳад кард. санаи 17 август дастаи пойтахти кишвар дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон бо дастаи Хуҷанд дидор анҷом медиҳад. тими Файзканд бошад бо дастаи ҳосилот вомехӯрад. ин вохӯрӣ санаи 19 август доир хоҳад шуд. дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода дастаҳои футболи Регар Тадаз ва Хуҷанд ба ҳам омаданд. ин вохӯрӣ дар доираи рақобатҳои даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ сурат гирифт. футболбозони дастаи Регар Тадаз дар дақиқаи 26-уми рақобат аз як аксулҳуҷум истифода карда тӯбро вориди тури дарвозаи меҳмонон сохтанд. голро футболбози дастаи Регар Тадаз Фирӯз Қараев вориди тури дарвозаи дастаи Хуҷанд сохта ҳамин тавр ҳисоб кушода шуд. меҳмонон талош карданд ва то ба танаффус баромаданд ба задани голи ҷавобӣ мушарраф шуданд. дар дақиқаи 41-уми майдондорӣ Азизбек Ҳаитов таносубро барқарор кард. баъд аз танаффус ҳарчанд талошҳо аз ҳарду ҷониб барои рахна кардани хати дарвозаи ҳамдигар зиёд буданд, вале дар ниҳоят вохӯрии мазкур бо натиҷаи мусовии 1-1
ҷамъбаст гардид. дар дақиқаи 17 даври 17 лигаи қаҳрамонии кишвар бозингари рақами 17 дастаи эсхата Иброҳим Эшонхонов ба дарвозаи Хатлон як голи беҷавоб зада ғалабаи дастаашро таъмин кард. вохӯрии дастаҳои эсхата ва Хатлон дар ин давр дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор шуд. баъди кушода шудани ҳисоб футболбозони ҳарду даста якчанд имкониятҳои хуби голзаниро истифода бурда натавонистанд ва вохӯрӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи эсхата ба анҷом расид. дар даври навбатии чемпионати мазкур эсхата дар сафар бо клуби марказии варзиши Артиш ва Хатлон дар майдони худ бо Регар Тадаз вомехӯранд. В первом тайме владели преимуществом, забили гол. В принципе, еще имели много моментов. Во втором чуть психологически, наверное, давлело. Стали удерживать счет. Где-то не все получалось. Плюс, наверное, ветер, погода мешалась. Но в целом, главное, что взяли очень важные 3 очка. Это основное. В игре есть моменты, над которыми нужно работать, исправлять. Ну, главное, ребята молодцы, им спасибо за это, что взяли очень важные 3 очка. бозӣ фикр мекунам ки имрӯз баробар буд чи лаҳзаи хуби голзани дастаи соҳибони ман доштанд чи мо, вале чунин бозиҳо бисёр ба бозингаро фишор меоянд аз кадом ҳисоб аз ҳисоби психологӣ, чунки ҳар як бозии тақдирсоз аст ва имрӯз фикр мекунам бозингарони мо каме аз ҳамин ҷиҳат заифӣ кардан. сабаби ғалабаи соҳибои майдон дар он буд ки дар хатти дифоъ каме ба хатогӣ роҳ додем ва соҳибони майдон аз ҳамин ҳисоб истифода бурда зарбаи хуб ба самар расондан ва ба ин ман нигоҳ накунад дар қисми дуюмо дар рафти бозӣ тағйирот ворид кардем, чи аз ҳисоби бозингарон, чи аз ҳисоби тактикӣ. лаҳзаи хуби голзаниам ба вуҷуд омаданд, вале мутаассифона дар хатти ҳамла лаҳзае ки буданд ҳамлагаронро ба самар расонад тонистанд ва дастаи эсхата бо ҳисоби 1-0 дастболо шуд ки бо чӣ мо онҳоро табрик мекунам.